Оля мехати бачаи майдаки 1 сола 8 моҳа ки ҳаст, ана аз тарафи Тоҷикистон, тарафи Россия, аэропорти Внуково билет доштан. Одамое ки омаданиян тарафи Россия бидонем ки тайёр кинен, хитона тайёр кинен ки саволода ҷавоб дода тонен. Ао документое ки шумо дорем, мисоли на Оляи ма документое 100% доштан, не ки гардондан. ҳамин хел вазъияти нафарҳое ки моро тамошо доранд барои фарзанд оилаҳошонро овардан чӣ тавсияшон метавонед дар ҳамин вазъият? Ва имрӯз бигем дар ҷои зиндагӣ мекардагӣ монем аэропорта нестем. И бародарро дидем дар ҳамин торговый центр, бигем шинохтагмона салому алейк кардем ва ҳодисае ки бар сараш гузаштаги мода нақл кард, хостем ай ҳамин ҳолат видео кунем. Нафарҳое ки оила ва фарзандшона бар Россия оварданиян, пеша билет гирифтан, ҳамин ҳолатҳоро бинан, як бор фикр карда ва баъдан билет бигиран, фикр мекунем беҳтарин мешава. Салому алейкум акаҷон. Ва алейкум ассалом акай Абдулло. Хуби тенҷӣ? Худо ба шукр. Тамошомон мекардӣ? Бале ака. Гап нест акаҷон. Аввалан ҳама вақт реклама меша, нафарҳое ки билет гиранд чӣ мегишонад? Бигиранд одам дилпрем ё ки уқа одамое ки аз тарафи тоҷикои худмон ки кӯмак расонӣ ҳастанд, яке не шахсе ки акай Абдулло, ҳама вақт метавонем муроҷиат кунем барои хатсайри парвоз кардани аз тарафи Россия ба Тоҷикистон. Ҳама вақт муроҷиат бе ташвиш ба дили пира Бале. ҳамҷо даем. Бале акаҷон. Ва ҳолате ки бар сартон гузашт, ма то ҷое ки мо пешаи видео ҳам суҳбат шидем ки оила ва фарзандтона ай душанбе Внуково, яъне ай Тоҷикистон ба Россия омаданда билет гирифтем. Чӣ хел ҳолати омадан дар аэропорт ака? Оля мехати бачаи майдаки 1 сола 8 моҳа ки ҳаст, ана аз тарафи Тоҷикистон, тарафи Россия, аэропорти Внуково билет доштан, хатсайри Внуково доштан. Бале. Ана да кадом ҳолат ғалтидан. Саволҷавоб бисёр метан. Пеши кимиёин, ҷои зистон даги ҷой, ҷои истиқоматон даги ҷой, фарзандтон қатӣ ки места, падар, модар. Бале. Ана ҳама ҳамин саволое ки таможенный контроль и пограничнико саволтон метан, ҳама вақт саволои ваёба ответ додан дар кор. Агар ответ додан натонистен, да кадом ҳолат меғалтин, да кадом ҳолати чӣ гирифтор мешавен номаълум. Бале, яъне инҷа мо нафарҳои мебаромадагӣ ё нафарҳои мегардондагиро мепурсем, метавонанд аз забони русиро надонистанам гардонам. Хали ҳолатҳорам шидагиай. Одамое ҳастанд ки паспортҳои нав гирифтагиан, якум соле ки Россия омадисен, ҳаморо мегардонанд. Барое ки сомнительный гуфта, сомнительный паспорт барои чӣ баълиш кардисен, ҷавоб дода наметавонанд. Барои ҳамин ҳолатҳо да запрет меғалтанд. Ҳама вақт пешаи парвоз кардан, ҷои зистона ҳама вақт азиёд кунем, пурра қоира азиёд кардан. Мепурсанд пеши кимиёин, ҷои зистон ки ҷо мешава, адрестона номбар кунен. Ҳама вақт телефонотона силкое ки аз тарафи Россия, именно аз тарафи Россия пур кунен, удалит кунен, барое ки намешавад да чизои видеороликое ки сайтҳое ки ба қонунҳои Россия иҷозат нестай надоранд, хубтар надоранд кур кунанд, барое ки мезананд аккаунта, ҳама ҳамун чиз аккаунтон ҳамаш меброяд. Бале. Телефонҳоро тафтиш кардан, яъне телефон ҳама вақт у телефон агар нати ака тафтиш накунанд, дар омадан иҷозат наметавонад. Бале, мо деҷа савол метавонем, телефон мекунам, мегӯям бародар мо ҳуҷҷат надоштем, барем ба Россия мегузарем, бародар мо печати фалшивӣ доштем, мақсад камбудиҳо доштем. Ҳозир як амуд вазъияте ки мо дар аэропортем бародарҳои мебаромадагиро мебинем. Бародар мегӯям чӣ хел гузаштем? Мегӯям ман устод документ надоштум, пешати фалшивӣ доштум, ина баромадам. Телефон мекунам, мегӯям мо документ доштем, 100% гардондан. ҳар гуна ҳолатҳо шидеста. Дар ин вазъият мо ягон чӣ гуфта наметавонем. ҳатто дар аэропорт гузарирам, ҳатто дар патентгирирам, ҳатто дар граница гузарирам. мақсад ҳар гуна ҳолатҳо шидеста. мақсад мегӯям ин ки вазъият ҳаст. нафарҳое ки документ надоранд мегузаранд, ҳаст нафарҳое ки документ надоранд мегардонанд, мегӯянд шумо чӣ ба шумо пеш документ накардем. ҳаст нафарҳои документ доранд, меянд телефонҳошонро мекуванд, ё ки аэропорт бигем ягон камбудӣ ёфта, депортатсия мекунанд, роӣ мекунанд. мо фақат вазъиятро мефаҳмонем. шумо худтон хулосатона бародем бигем ва депортатсия кардан чӣ кор кардан? Оилатона қади фарзандтон бо абрадан ба ватан роӣ кардан. ака масъалаи депортатсияша намедонам, барое ки проверкаро нагзашт. Саволое ки аз тарафи пограничников савол дода шуда буд, ҷавоб дода натонист оилам.
неки предупреждашка, ки вы будете депортированы. Неки на каком основании еще мы варақ намедаем? додан аэропорт. Аэропорт варақ доданы, неки проверкай ОВМ, МВД. Неки қоғаза навестаги бит, ки никакие нарушения не выявлено бит. Неки кадом сабаб гардон шад, айҷода мақсад юрист ёфтем барои ки чӣ вазъияте гуфта. масъалаи тафтишош аз тарафи ФСБ юрист ма уже нанимат кардагием, неки юрист гуфт ки через 3 моҳ маълум мешавад. бале 3 моҳ баъд агар депортатсия 3 моҳ менаги набоша яъне омада метавонад. ҳозир гуфта наметавонанд аз тарафи ФСБ да кадом статуса оилаима, неки юрист гуфт ки через 3 моҳ маълум мешавад. барои ҳамун нафарҳое ки моро тамошо мекунанд мегӯем ки документ надорем ба ватан рафтем 3 моҳ бестем. 3 моҳ бестем. бале барои чӣ? барое ки баъд аз 3 моҳ маълум мешавад. шумо дар ин 3 моҳ даромада метавонед ба Россия ҳолатҳое мешавад медароед, вале патент наметавонед. баъди 3 моҳ маълум мешавад, ин гуна ҳолатҳоро ҳам мешавад. ҳама хел вазъияти нафарҳое ки моро тамошо доранд барои фарзанд оилаҳошон овардан чӣ тавсияшон метавонед дар ҳамин вазъият? пешаи омадан ҷои зистона азиёд кунед ки ҷо меоен. бале тайёр шидан дар кораи саволое ки савол метавонад аз тарафи коргарои аэропорт, бале масъалаи таможнико, саволҳои ваёда ҷавоб дода тонистанд бояд донем. ҷавоб да натонем мегардонам. бале ҳамин хел вазъияти айни замон нафарҳое ки моро тамошо мекунанд мегӯянд ки Абдулло оромтар мешавад, яъне мақсад дертар бигирем. ҳозир мо шумо да ҳеҷ чӣ гуфта наметавонем, яъне мумкин е ҳолате шавад ки ҳам хел рафтан гирад, мумкин е ҳолате шавад ки сабуктар шавад, ранги пешина шавад. бигем вазъията ба шумо мерасонем, шумо худтон хулосатона барорен. нафарҳое ки моро тамошо дорен, нафарҳое ки дар ғарибиянд, ягон гуфтаниҳо дорем? бачаҳои тоҷикистон ҳама ба салом, эҳтиёт кунед дар мулки ғарибӣ, тим боле дар Россия. эҳтиёт кунед дар қадри рӯ кӯшиш кунед ки ягон милисада нағалтем, барое ки дақаб хӯрден, документам дошта бошем, мегӯям мебаранд отдел барои проверка карден. любое замечание да роитон мекунам. ҳозир зачистка рафтеса эҳтиёт шавед, напай гуфта метавонам. беҳтарин суханҳо, раҳмат барои баромад кардан, раҳмат барои маълумот расондан. миннатдорум акаҷон.